Бояд Зуҳроро ёбам, вале ҳиҷриро ба онҳо намедиҳам. Не, чунин намекунам. Мурод? Ҳиҷрӣ, ба ман ёрӣ намедиҳӣ? Албатта. Мушкилӣ чист, комиссар Мурод? Мушкилӣ дар асл, агар гӯям ки ман устодаш Зиё ҳастам, барои ман ҳама корро мекунад, ҳатто ҷонашро фидо мекунад. Не, ба ӯ намегӯям. Аҷабо, Мурод ҷанговар буданамро медонаду маро санҷида истодааст. Мурод, ягон мушкилӣ дорӣ? Яъне ягон мушкилӣ дошта бошӣ, бигӯ, бародар, аз дастам омадаро мекунам. Не, фикр кардаму вале худам ҳал мекунам. Ҳиҷрӣ, раҳмат. Майлаш, шабат ба хайр. Раҳмат, шаби ту ҳам ба хайр бошад. Ба дили худаш келас бародармон будай. Як ангуштарина диздем, ҷонаш биромад. Қартоқ мақа биде. Абача, ҳамун чала эти набоша, мон бигирем бирем. Абача, ой, анам. Э, мара чо кардӣ? Дизда қапидӣ ё не? Не, ҳамкор, дастгир накардам, рӯяшро ҳам надидам. Дизди беақл будай, ангуштарина дар ҳавлӣ ғалтонда будай. Шукрона худо, ки ман ёфтамаш. Ангуштариноро рафиқ Сардор додам. Бовар кун, ки хеле сабук шидим, ҷура. Хуб кардаӣ. Тамом, раҳмат, ҳамкор. Хайр, то боздид. Хайр, то боздид. Оҳ, Зуҳро, ман туро чӣ хел меёбам? Чалаи маро куҷо кардӣ? Ту инҷо чӣ кор мекунӣ? Гапатонате, бадбахт, аз чаларо ай ман боло доштӣ, бо маро ай хона сур кардӣ. Э, беақл, дарди ман Зуҳроям асту ту боши ангуштарин гуфта истодаӣ. Э, бас кун, ангуштарин ки чӣ хел? Зуҳро чӣ шудааст ба Зуҳро? Зуҳро зинда аст, Шавкат. Оҳа, рост мегӯй? Чаро ба мели Зуҳро буданамро нагуфтам? Магар метарсам, ки духтари ниқобдор буданамро фаҳманд, ба маҳбас меравам? Ё аз он ки аҳли хонавода Зуҳро Шанлӣ будани маро шунаванду маро қабул намекунанд, метарсам магар? Тани танҳоям дар ин дунё. Ё ин ки сирамро ба Мелис бояд бигӯям? Ӯ ҳам дар вақташ маро бисёр ғам дода буд, вале бошад, ман ғайр аз ӯ дигар касе надорам. Оҳ, Зиё, туро бисёр ёд кардам. Рӯша иваз кардааст? Охир ман то ҳол дар рӯи нави ту одат накардам. Ӯ ҳам рӯша иваз кардааст. Эй ошно, ҳаматон рӯтона алиш кардем. Бигирен ами афти хунӣ, ки манам я алиш кине. Ман ҳам бовар накардам. Мегӯӣ, боз духтари ниқобдор будааст, а? Оббо, чӣ хел каллакаду будам, ҳа? Мани беақл то ҳол ҷинояткор гуфта аз паси Зуҳроям медавидам. Охир аз куҷо медонистӣ? Виҷдон таъзоб нате. Як чизро нафаҳмидам, бародар. Охир сифату сурати ту тамоман иваз шуд ку, тамоман одами дигар шудаӣ. Агар бо Зуҳро рӯбарӯ шавӣ, ӯ ҳам иваз шудааст ку. Ӯ туро дида аз куҷо мешиносад? Ту ҳам ӯро намешиносӣ. Яъне Бахшишу шумо якҷоя шавед, чӣ хел ҳамдигарро мешиносед? Аз бӯятон? Бисёр омехта аст. Ҳозир мантиқан фикр дорам. Зуҳро духтари ниқобдор будааст, чӣ хеле гуфтӣ? Чеҳраи духтари ниқобдорро дидан лозим. Аз 24 соат камтар мон гуфтӣ, ҳа? Ягон фикр кардан лозим. Бояд ёбем. Як кор карда бояд ёбем. Ёфтам. Ман ёфтам. Зуҳроро меёбем, ором бош. Чиро ёфтӣ нафаҳмидам. Ман худам ҳал мекунам. Чӣ хел меёбем, Шавкат? Аз куҷо меёбем? Кане гап зан. Супер фикри олиҷаноб дорам ман. Ба ман гузор. Ҳамин аст нақшаат, ҳа? Ба ман либоси домулоро пӯшондӣ? Бале бародарам, либосҳо ба ту бисёр зебидааст, мошалло. Як вақтҳо ту муллои сохта нашуда будӣ? Шуда будӣ. Он вақтҳо Зуҳро туро дида ошиқ шайдо нашуда буд? Шуда буд. Ҳозир бошад, нақша ин аст. Дар гирди маҳалла мегардем. Кадом духтаре ки туро ба ҳавас нигоҳ кард, ана ҳамон духтар Зуҳро аст. Ин чӣ хел нақшаи аҳмақона аст охир? Ё худоё! Агар нафорад, бира Зуҳрота худут пайдо кун, фаҳмидӣ? Ман агар муҳтоҷ намешудам, бо нақшаи ту кор мекардам агар. Э, гапа кам ку, пеш бидро. Бо ҳами ҷелаки диздагӣ моро нафаҳмам, милисояи ду мошаванд. Аз пушти ту ҷелак ҳам дуздидам. Ман ба ту гуфта будам, ки рафта аз ягон ҷо бихарем. Не гуфта маро гунаҳкор кардӣ. Аку вақте ҷелака дуздӣ гуноҳ нашуду, бо дар танат пушти гуноҳ шуд. Ҳами хел дар назар дорӣ. Дигар куҷо бо ҷелаку салат бихарем? Ай магазин? Дар ҳамин шаб супермаркет мерем. Ака, 1 кило сала, 4 кило ҷелак бите. Марамат билетон арзон кардем уко. Аз куҷое хел мешавад? Кор моро ки буд кардем, салаву ҷелак ҳаме биёрем, ҷошта мемонем охи. Бисёр беҳудагӯӣ накун. Иншоалло нақшаат ба кор меравад, Шавкат. Аниқ мешавад. Кор буд шуд, меёрем, ҷошта мемонем. Ай, сарта хам кун, бигзар дораш. Ба фикрам ин домулаи масҷид аст. Калидро диҳад, беҳтараш ба масҷид дароям. Муҳтарам домула, ба куҷо меравӣ? Калидро биде, ба масҷид дароям, намоз мехонам. Гирехтем, гурехтем. Чаро калидро дуздӣ мекунӣ? Ё худоё, дари хонаи худоро баста ба бандор мегурезад. Аз пушти ту ба муфтиёт шикоят мекунам. Дар нисфи шаб калиди масҷидро дуздӣ мекунанд. Оҳ, Шавкат, гапи туро гирифта қариб ба даст меафтидем. Э, бача, мо барои чӣ гирехтем, ай Ҷавҳар? Магар ту комиссар нестӣ? Бугӯ дар амалиёти махфӣ ҳастем. Зуҳроро чӣ хел меёбем, Шавкат? Ба ман гузор, инро роҳат бош. Оҳ, Шавкат, ҳозир каме дар маҳалла худро нишон медиҳем. Он тарафаш ҳаст ман. Ин нақша ба кор меравад? Боварам кун. Як духтар омадеста, рӯи маро нигоҳ кун, фаҳмидӣ? Он тараф нигоҳ накун. Уф, бало занад, телефонамро дар хонаи Зубайд фаромӯш кардам. Пеш аз хоб карданаш бояд рафта ӯро гирам. О, ҳамақа духтари хушрӯй ҳаста ки ту нигоҳ накун, илтимос, пешта нигоҳ кун, пешта нигоҳ кун. Ту бояд нигоҳ накунӣ. Ман худам ай рафтори духтар мефаҳмам, Зуҳро ё ки Зуҳро нест. Нақш бозӣ мекунам. Ин олам бибие ку? Олам. Олам аст? Домуло, ба дӯстдоштаҳое ки ба ҳам намерасанд, Худо ёрӣ мекунад ё не? Ёрӣ мекунад, бародар, ёрӣ мекунад. Ин домуло чӣ қадар ба ҷаноби Мурод монанд будааст. Бародар, Зуҳро ин амуай. Бародар, охир вай маро аҳамият надод, ӯ Зуҳро нест. Бешӯхӣ Зуҳро аст. Туро ба меҳру муҳаббат нигоҳ кард. Ин хел нигоҳ карда гузашт ку. Аниқ Зуҳро аст. Намедонам охир. Аҷабо, Зуҳро бошад? Не, ин хел намешавад. Хайр, чеҳраашро иваз кардааст. Ҳоли рӯҳонияш чӣ? Охир ҳолати рӯҳонияш ҳеҷ ба Зуҳро монандӣ надорад. Рӯҳонӣ гуфтӣ? Бале. Ин чие? Ақли ман хеле гапҳои вазмина намебардорад. Агар ин духтар Зуҳро набошад, туро чӣ ба иқа бисёр нигоҳ кард? Боз бузургон мегӯянд, духтари бачаро агар бисёр нигоҳ кунад, аниқ ӯро ошиқай. Э, ҳози краска праскара мешавад, ки ҳар як ажина хичамқа хушрӯй мекунад, ки хушрӯй як тараф, тамоман дига одам мешавад. Аниқ ҳами Зуҳроя, бародар. Оқибат Зуҳроя ёфтем. Хай, бираку ачоқш ку. Бӯса кунетон. Е бира охи бадбахт кира нигоҳ дорӣ? Зуҳро! Зиё! जन्म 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 साथ चलना यूं ही, कसम तुम्हें कसम आके मिलना यही, एक जान है भले दो बदन हो जुदा, मेरी हो के हमेशा ही रहना, कभी ना कहना अलविदा, मेरी सुबह। Зиё, Зиё, ин ту ҳастӣ? Бале, Зуҳроям, манам. तुम भी आराम हो, मेरी दुआओं से आती है बस ये सदा, मेरी हो के हमेशा ही रहना, कभी ना कहना अलविदा। Эй, Шавкат, бародари худатро тамоман девона кардаӣ ку? Рафта ӯро дар оғӯш гирам мегӯӣ? Аз куҷо медонам, ки ӯ Зуҳра аст ё каси дигар? Абача, ачоқш накунӣ, якҷо мефаҳмӣ. Барои боварӣ пайдо кардан бояд ӯро таъқиб кунем. Рафтем, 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 рафтем. Бин, ман гуфта будам, ку аниқ ин духтар Зуҳро аст, ба қаср омадааст. Гуфтам, ку меояд, ана диди омад. Аку дар маҳалла хона иҷора гирифтааст, ки маълум нашавад. Шавкат ҳар як номаълуму маълум мекунад, ки ин имкон дорад магар? Олам бибӣ? Шом ба хайр, ҷаноби Зубайд. Бахшиш, ки нороҳат кардам. Телефонамро фаромӯш кардам ва занг зада натавонистам. Як хонаро бубинам. Албатта, ҷонам, бидуро, бигзар. Рафтем, рафтем, рафтем. Дидӣ, гуфтагӣ ман шуд. Зуҳро хонаи бобиш даромад. Е бача, чӣ мекунӣ? Э, беақл, ӯ телефонашро фаромӯш кардааст, барои онро гирифтан омадааст. Ай куҷо медонӣ? Мумкин дониста фаромӯш кардай. Ҳа? Сафсата нагӯ, Шавкат. Ту як одами пасти номинатдорӣ, доим дили мара мешиканӣ. Ман барои хурсандии ту ҷонма метиҳум, кӯшиш мекунам, ту боши ҳама хурсандиҳои мара бадбахтӣ мефаҳмӣ. Гӯш кун, аблаҳ, аз пушти ту шуда аз масҷид ҷелаку сала дуздӣ кардам. Ҳозир туро мекушам, Шавкат, туро мекушам. Э, бира, гум шад, даҳанат бӯи ноз кардеста. Мекушам туро, Шавкат, мекушам туро, мекушам туро, аблаҳ. Аз пушти ту даст ба гуноҳ задам, мекушам туро, Шавкат, мекушам. Азми Булут, Азми Булут. Ки? Чӣ мегӯ? Ки? Домулло Азмӣ мегӯям. Худо раҳматаш кунад. Домулло Азмӣ мегӯям, ҳозир дидамаш. Худо раҳмати домулло. Ана дидӣ, ҳа? Дидӣ? Бародар, ӯ дар он ҷост. Е, охир ба ту нагуфтам, ки одам намурдааст, намебинӣ? Бародар, ягон дуо хон, боз ба қабристон равад, ягон кор кун, ягон дуо хон. Чӣ дуо? Ту девона шудӣ магар? Бигрез, ки мехӯрад. Сохтакор! Мекушам туро, аблаҳи нобакор. Сохтакор! Паника наку, бародар, Азми снайперша дар пуштут мондай. Сохтакор ва рафиқаш! Арвоҳи сохтакор ба инҷо омадааст. Охир аз ин девона кай халос мешуда бошем, ҳа? Мекушам шуморо, нест мекунам, мекушам. Падар, бетарбия! Азмиҷон, домлои ҳақиқӣ ман ҳастам, домлои ҳақиқӣ ман ҳастам. Падар, девонагӣ накунӣ, чӣ гап замон? Ҷаноби Азми, Мекушам! Гурехт, дастгираш кунед! Гурез, гурез, гурез. Дастгираш кун! Ҷаноби Азмӣ! Падар! Ҷаноби Азмӣ, истед! Чӣ кор мекунед? Домуллоро мепаронед охир. Хела домулло, вай домуллои сохтааст. Домуллои сохтааст? Азмиҷон, зудтар! Мегурезад, дастгираш кун! Ҷаноби Азмӣ, истед! Шавкат, аз инҷо агар соқу саломат барои ман туро зинда намегузорам, инро бидон. Падар, чӣ кор мекунӣ? Ё тоба, падар! Чӣ кор мекунед охир? Намебинӣ магар олам аз паси домулло давида истодем. Охир падарҷон, ин корро накун, домуллоро сур накун. Зуд бош, зуд бош. Азмиҷон, охирзад, мегурезад. Зуд дастгир шудааст. Бачаи бигрезӣ? Сохтакор, ин бор гурехта наметавонӣ. Иста! Мурод писарам, ин туӣ? Бале, ҷаноби Азмӣ, силоҳро поён кунед, хоҳиш мекунам. Ин ман ҳастам. Ҷаноби Мурод? Хуб, охир комиссар Мурод чаро либоси домуллоро пӯшидааст? Домулло аст ӯ. Албатта либоси домуллогӣ мепӯшад. Дигар чӣ бояд пӯшад? Ҷонам, ин комиссар Мурод полис аст, ӯро дар ёд надорӣ? Комиссар Мурод ки аст, а? Ҳофизаи ин маро девона мекунад охир. Мурод, ин чӣ аҳвол аст? Чаро бо либосҳои домуллогӣ мегардӣ? Шавкат, бин моро ба чӣ ҳол овардӣ. Ҳамкор, вай, хабар расид ки имшаб духтари ниқобдор ба ин ҷо меомадааст. Барои нашинохтанаш инро пӯшидам. Духтари ниқобдор? Духтари ниқобдор ки аст? Ҷонам, инро ҳам дар хотир надорӣ? Охир ту маро аз номзадиам рабуда будӣ. Духтари ниқобдор маро наҷот дода буд ку? Ман туро чаро медуздам? Не, ин хел намешавад. Ҳофизаашро тамоман гум кардааст. Чӣ шуда? Баъд духтари ниқобдорро дидӣ, ҳамкор? Ҳоло надидаем ҷура, вале мунтазири хабарҳо ҳастем. Дар кӯтоҳтарин муддат ҳалш менем. Инаи бадбахт чӣ кор мекунам инҷа? Рафиқи калтакелас набуд. Як тараф истед, ман инро бипаронам охир. Хоҳиш мекунам, падарҷон, ором шавед. Як шапоти ба даҳонаш занам. Шавкат гуноҳе надорад, ором шавед. Ҷаноби Азмӣ, ором шавед, тамом, лутфан. Як муш мезанам, рост ба он дунё меравид. Тамом, гуноҳи калтакеласро набояд ба рафиқонаш бор кунем, ҷаноби Азмӣ. Бин ҳам ин рафиқаш аз ӯ дида бадтар шудааст, мисли мурдаҳо. Вале набояд ки мо Шавкатро бизанем. Шавкатро бояд мардум ҳамин хел беақл шиносанд. Келас ки аст боз? Як гум кунед ҳамин беақл, ҳозир барои ҳамин гапош як шапалоқш мезанам. Бира иҷа. Шуд, шуд, ман ҳал мекунам. Камолҷон, биё меравем, ҷонам. Ҷонам, гӯш кун, ман туро пагоҳ ба назди духтур мебарам, шифо меёбӣ, майлаш? Ман бо ту ба ҳеҷ куҷо намеравам. Шуд, шуд, ман намебарам. Паррандаҳо туро бубаранд, шуд, Камолҷон? Охир Мелис, чӣ гап аст? Ту ин одамро Камоли сиёҳ мегуфтӣ, ҳозир бошад Камолҷон? Модар, охир Камол бемор аст. Рафтем, ҷонам. Хоҳиш кардӣ, ба хона дароед. Дар назанам ки ниятро мешканам. Бифармоед. Файзулло духтарчаҳоша Сабринаву Сумайяро мегирад, хонаи раҳмошон қурутову хӯрӣ меояд. Тарам биё домулло як дуо кун. Бо ту наёй бадбахт, ин хеле нигоҳ накун. Ин комиссар аз аввал аз пайи ман буд. Зуҳроямро чӣ хел меёфта бошам охир? Бародар, қанта бизан, рола хушрӯ бозӣ кардӣ, Оскара сазовор шудӣ. Агар мистер Бин тура медид ку, Оскарша мебуровард, мегуфт маҳ калтакелас. Сафсата нагӯ, Шавкат, мистер Бин магар Оскар доштааст? Надора. Бадбахта афти хунукаш дар гур хиёли ман Оскар дорад. Шавкат, беҳудагӯӣ накун. Ман дар фикри Зуҳро ҳастам. Ту чиҳо мегӯӣ? Бародар, роҳат бош. 24 соат нагузашта Зуҳроро пайдо мекунем. Парво накун. Ба ҳамин либосҳо камаке дига сайругашт кун, аниқ ба дом меафтад. Ман қатитун, бародар. Ё ин ки Зуҳро зинда нест. Ман беҳуда бо умед шудам. Ё Худоё. Боз занг мезанад. Кида занг задисӣ? Хомӯш. Э бача, ё Худоё, чӣ хел одам ҳастӣ? Ранги душман рафтор мекунӣ. Алло, Содиқ, ба ту як супориши муҳим дорам. Як ДНК-ро аз санҷиш гузарон, дар дафтар қайд кун. Ба мазори Зуҳро Шанлӣ рафта ДНК-ро мегирӣ. Натиҷааш чизе барояд, пагоҳ ба ман хабар медиҳӣ. Фаҳмидӣ? Хайр, раҳмат. Ту келаси ё одами ҳеҷ нафаҳмидам. Ту устод, машқ кардана бас кардем, ихе намешава охи. Бачаҳо, шумо кӣ ҳастед, а? Чаро маро устод мегӯед? Нафаҳмидам. О, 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 калаи устода он дар ҷояш нест, мераваду меояд. Буқача, бале, ту биё, биё. Чӣ мегӯ, апай Мелис? Духтур чӣ гуфт? Кай ҳофизааш ба ҷояш меомадааст? Мувофиқи гуфтаи духтур, халаи устодмон камтар дертар ба ҷош меомадааст. Ин хел нагӯй охир. Чӣ қадар давом мекардааст? Чӣ қадар давом мекунад нагуфт. Ҳофизаи Камол гум шуда истодааст, корҳои ҳар рӯз мекардаашро ба ёд надорад. Вазъият ин хел давом мекардааст яъне? Духтур гуфт, ки барои баргардонидани хотираи устодмон бояд ягон хотироти хурди гузашташа ба назараш биёрем. Фақат ҳамин чӣ метавонад хотиротша ба ҷо биёрад? Чӣ хел хотироте, бача? Охир ӯ маро намешиносад. Хайр шуд, ту бирав, зуд бирав. Хотира, як дақиқа. Маро намешиносад, аммо Аднани Ҷасурро ҳатман ба ёд меорад. Бисёр хуб, кани ман як инро бисанҷам. А бача, бубуро, чӣ қа метарси ту? Гӯё ки либосҳои домлогиро якум бор пӯшидестай. Агар ман Зуҳроро пайдо накунам, медонам бо ту чӣ кор кунам. Ман боварӣ дорам, ки пайдош мекунем. Ту фақат нафаси тоза бикаш, боварита аз даст натеҳ. Агар бадбахт рӯша алиш карда бошадам, бовар ки тура ба ин либосҳо бубина, бародар, обу адо мешавад. Окоҷон, ман боварӣ комил дорам. Ту ҳар тараф нигоҳ накун, фақат замина нигоҳ кун. Ман худам нигоҳ мекунам. Агар бинам ягон духтар тура ба ҳавас нигоҳ дора, дарҳол ба ту хабар медиҳам, бародарам. Ин ҷаҳонро нигар ба чашми шавкат, аниқ меёбӣ баракат, бародари ҷонам. Бовар кунитон, Зуҳрову Келас ба ҳам мерасанд. Уко, ман гарантӣ метум. Рафтем, бародарам, Зуҳроро пайдо мекунем аниқ. Рафтем. Е бача, ранги комиссар не, ранги домлоро агар. Чӣ кор кунам, фаромӯш кардам. Анам хе. Э, не, ин номумкин аст. Чӣ шуд? Бародар, рӯтаиси бигардон. Ин бача кӣ бошад? Ман инро аз куҷое мешиносам, вале Худоҷон, Зуҳро сайрами девона набоша, лутфан. Чӣ шуд, Шавкат? Бародар, хабари бад дорам. Зуҳроя ёфтум. Чиҳо мегӯӣ? Кани дар куҷост? Дар ӯ парай. Дар куҷост? Ӯ тараф қафота нигоҳ кун. Духтарам, гӯш мекунам. Нест, бародар, чаро ман намебинам? Агар ҳамин Зуҳро боша, ҳар ду бари рӯд сиёҳе калтакел аст. Чаро асабат хароб мешудааст? Магар безебӣ бад шудааст? Ҳоло вақт надорам, ки ба шумо фаҳмонам. Равед. Шавкат, маро девона накун, зуд бигӯ Зуҳро дар куҷост? Омодаӣ нишон битем? Омодаам. Ин хел бошад, мегӯям. Зуҳро сайрами девона аст. Чӣ? Сайрами девона? Бале, дӯстдоштата пайдо кардиро, лекин ҳар ду бари рӯд сиёҳ шид. Ба худо бин, ба худо бин, чӣ хел нигоҳ дорад. Кани? Нигоҳ ку, бародар. Бин, чашмо шайтон намеканад. Салому алайкум. Дидӣ, чашмоша тарафи ту булуғ карда нигоҳ дора, бародарам. Дидам, дидам. Аниқ, аниқ Зуҳро аст, ман боварӣ дорам, бародарам. Шавкат, сайрами девона Зуҳро шуда наметавонад, маро девона накун. Чаро намешудааст? Духтар баъди ин қадар азоб шояд девона шудааст, ақлаша гум карда. Охи, куҷо медонӣ? Ту маро девона кардӣ, Шавкат, бисёр девонаам кардӣ. Кане пеш даро меравем. А бача, ман чӣ кор кардам? Бовар ку, ба худо ҳамин Зуҳрое ба фикрам. Уф, уф, дар ин ҷо вақт намегузарад. Одаме нест, ки латту кӯбаш кунем. Чӣ кор мекунем ин хел, а? Вой, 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 Камоли Сиё, дар ҳама ҷо маро мепурсидае, ки Аднан бародарам дар куҷо аст. Ана ман омадам. Нозия? Ҷасур бародарам? Бале, манам. Вай, Ҷасур бародарам. Аднани ҷасур ҳамин будай? Ё худоё, маро ба ёд овард, ба ёд овард. Ҳамон Аднани ҷасуре мегӯянд, магар ҳамин будааст? Куҷо шудӣ ту, Ҷасур? Туро бисёр ёд кардам, бародарам, бародарам. Ҳофизааш боз баргашт. Бале, баргашт ҳофизааш. Ту баргаштӣ, Аднан, ҳеҷ кас ба мо кордор намешавад. Камол, чӣ гап аст охир? Ин одам маро мекушад. Кофист охир, Камол бародар. Ё худоё, мард мардро ин қадар бо меҳр магар оғӯш мекунад? Оҳ, Ҷасурҷон, боз якҷо шудем, а? Чӣ хел рӯзҳои хуб доштем, а? Ин кор ҳал шуд, ҳама чизро ба ёд овард. Дигар лозим нест, ки нақши Аднани ҷасурро бозӣ кунам. Офарин ба ту, зинда бошӣ, ҳофизаат баргашт, Камол. Ҷасур, чӣ шудааст ба садои ту? Мебахшӣ, Ҷасур, вале садоят мисли садои занҳо баромад. Ё ин ки ман туро сахт дар оғӯш гирифтам, садоят иваз шуд, чӣ? Албатта, охир ман садои туро иваз кардам, а? Охир ту чиҳо гуфта истодаӣ? Ин чӣ сафсата аст, а? Ана, охир нигоҳ кун, охир. Ана, нигоҳ кун, ман Мелис ҳастам. Ҳофизаат баргашт. Ё худоё, шукри зиёд, Аднани ҷасур манам. Аднани ҷасур Мелис будааст? Боварам намеояд, Мелис либоси мардона пӯшидааст. Девона ҳастӣ ту, а? Чаро либосҳои Аднани ҷасурро мепӯшӣ? Бас аст охир, бе ин ҳам Аднани ҷасур ман будам. Ту инро хуб медонӣ. Охир ба ёдат биёр, ман Аднан ҳастам. Чӣ хеле Аднан, а? Ҷасур куҷою ту куҷо? Аднан шери нар буд. Ҳозир ба ту Аднани ҷасурро нишон медиҳам. Бас аст охир, маро ба ёд биёр, кани, илтимос. Ё худоё, аз оне ки туро ба ёд меорам, ҳофизаам барнагардад беҳтар аст. Чӣ гуфтӣ ту? Ҳозир ба ту рӯзатро нишон медиҳам. Бо ин ҳофизаат гум шуда буд, бо ин пас мегардад. Акаҷон, хуб ҳастӣ? Ака. Кӣ ба сари ман зад? Камол, маро ба ёд овардӣ? Духтар, ту девона ҳастӣ, а? Туро нигоҳ намекунам гуфтам, бояд маро бикушӣ, а? Ё худоё, боз ҳам ба ёд наовард. Хезед, бачаҳо, меравем, ҷонамонро аз роҳ наёфтаем. Рафтем. Камол, тамом, агар ин хел бошад, Аднани ҷасурро ки шинохтӣ, ман ба ту худамро Аднани ҷасур нишон медиҳам. Мелис, ту хуб ҳастӣ? Акаам туро дӯст медошт, ба сараш боз сковородка задӣ. Боз туро аҳамият намедиҳад. Ҳозир дар ёдаш нестӣ, боз ба сковородка мезанӣ? Бале, Мелис, нафаҳмидам, ту аз акаи мо чӣ мехоҳӣ? Ба ман гӯш кунед, маро асабӣ накунед, бе ин ҳам асабӣ ҳастам. Ба дарун дароед, дароед. Девона дароед. шудааст, чӣ шудааст? Дароед. Ай, чӣ шуда истодааст охир ба ин мошина? Бе ин ҳам дер карда истодам. Бародар, барои чӣ иқа бисёр фикр мекунӣ? Дер ё зуд Зуҳроро меёбем, роҳат бош. Муҳлатам кам мондааст, Шавкат, ҳарчи зудтар бояд Зуҳроро ёбам. Бародар, роҳат бош, ман ҳис карда истодаам, Зуҳро дар ҳамин наздикиҳо аст. Дер ё зуд меёбемша, ба ман бовар кун. Иншоаллоҳ. Бӯи Зуҳроро ҳис кардесам, бародар. Э, бало зана, ту бур ин мошинро, э. Устод, масалан дар роҳ рафта истодае ки як духтари зебо аз пешат мебарояд ва ба ӯ нигоҳ мекунӣ. Худо бахшад, баъд шайтон васвасат мекунад, боз нигоҳ мекунӣ, баъд боз нигоҳ мекунӣ. Ин гуноҳ мешавад устод? Чӣ гап, кор намекунад? Хонум, рӯз бахайр. Ягон мушкилӣ доред? Ёре диҳам? Мошинам кор намекунад. Фаҳмо. Агар иҷоза диҳед, ман як маротиба аз назар гузаронам. Шумо ба мошин савор шавед, то ки ба кор дароред. Як маротиба мошинро ба кор дароред. Як дақиқа, хонум, ҳозир. Як бори дигар такрор кунед. Ба кор даромад. Кор кард. Тамом, фикр мекунам ки дигар вайрон намешавад. Ба фикрам мошинро медонед. Камтар. Ин барои ман на он қадар мушкилие дошт. Ташаккур. Саломат бошед. Ба ҷои ман касе ки набошад, ҳатман ёрӣ медод. Номи ман Зиёд. Зуҳро. Вале чаро ҳозир ин ба ёди ман омад? Чӣ ба ёдат омада? Ҳеҷ, ҳеҷ чиз не, Шавкат. Биё ин духтар моро надида аз инҷо гурезем. Як дақиқа бист. Туро нигоҳ надора? Зайнаб ҳеҷ вақт зуҳро шуда наметавонад, бародар. Ман 100% кафолат медиҳам. Биё рафтем. Мебахшед, як лаҳза намеоед? Моро гуфта истодааст, Шавкат? Ба худо бародар, ба фикрам туро мегӯяд. Як бори дигар зуҳро будани Зайнабро санҷа мегӯяд. Аҷабо. Сафсата нагӯ, Шавкат. Охир ба шумо гуфта истодам, ман намешунавед? Ҷаноби домулло, як мошинро омада бинед охир. Калтакелас гуфтам ки тура гуфтеста. Чикор Чӣ маро намешунавед? Ту бира мошина заводид кун, мебинем ки зуҳро аст ё нест. Ман ҳозир анҷа осак ҳуй мехӯрам барори кор. А, Шавкат, о, Шавкат. Охир ин ҳамон домуллои сохтаи мо аст, а? Шуд, тамом, лозим нест, наё, ман худам ҳал мекунам. Шуд, бирав, ту бирав. Якдам хомӯш бош, ка мебинем ба мошина чӣ шудааст. Хонум, рӯз бахайр. Ягон мушкилӣ доред? Ёре диҳам? Мошинам кор намекунад. Фаҳмо. Одами паст, ту куҷои, Зиё куҷо? Чаро ин хел нигоҳ дорӣ? Кани ба мошин шин. Шуд, ман усторо даъват мекунам. Бе ин ҳам вақтам намерасад. Даҳонатро пӯшида биншин, як мошинро ба кор дарор. Аз куҷо ту пайдо шуди охир? Ба кор дарор зудтар. Ана намешавад ку? Ё худоё, тавба. Як бори дигар ба кор дарор. Ба худо ҳайрон шудам, ба кор даромад. Домуллоҳо ҳам масъалаи мошинро хуб мефаҳмиданд, ҳа, ҷаноби домулло? Раҳмат. Одам як бор раҳмат мегӯяд. Ташаккури зиёд мегӯям. Агар ту намебудӣ, ман чӣ кор мекардам, ҳа? Ту чӣ хел ношукрӣ, ҳа? Шайтон мегӯяд ки туро дар ҳамин ҷо, дар ҳамин ҳавои хунук гузошта мерафтам. Охир Мурод, Ту девона шудаӣ. Чаро то ҳол бо ин либосҳои домулогӣ мегардӣ, а? Ба ту чӣ? Ҳа? Ба ту чӣ? Барои ман ҳамин хел маъқул аст. Ту ё ин ки ҳоло ҳам аз паси он духтари ниқобдор ҳастӣ, ҳа? А, бале, ӯро надидӣ? Дидам. Охир фаромӯш кардам бигӯям, он духтар туро салом гуфт. Бисёр туро ёд кардааст. Мегӯяд, ки комиссар Мурод чаро аз пасам дигар таъқиб намекунад. Ай, масхарабоз будаи, ҳа? Ё худоё, тавба. Хайр, панду насиҳат кунед, домулоҷон. То боздид бо диққат бош, ба дар назанӣ боз. Ё худоё, тавба. Хайр, бугӯ ку бародар, Зайнаб Зуҳро будааст? Бале, Зуҳро будааст, Шавкат. Беҳудагӯӣ накун, пеш даро. Ҳаминҳоро ҳам тақсим кунам, то ки ҳамаи мардуми маҳалла ба номзадиамон омада тавонанд. Маймунсанам, ту боз маро масхара дорӣ? Бахшиш, ман шуморо мешиносам? Чӣ гуфта истодай ту? Ай, ман шах шудам. Шумо ҳамон гаҳворабахши паст нестед магар? Яке ба ёдам омадӣ. Ту масхара кардангин, маймунсанам. Охирон ман механдам. Ман ба ту аз даъватномаҳоям дода будам магар, гаҳворабахши қишлоқӣ? Дода будӣ. А, дуруст, бале, нав ба ёдам омад. Сарам дар ҷояш нест, ҷонам. Ниҳоят ба ҳиҷрӣ хонадор мешавем. Бисёр хушҳолам. Ту чаро маро инҷо доштаӣ? Ман бояд ба хона рафта кори зиёде дорам. Ҳозир ба хона рафта хонаро ба тарабхона монанд кардан лозим аст. Оҳ, як қатор омодагӣ. Баъдан боз мебинем, хушрӯча. Алло, Раҷаб, зуд одамҳоро ҷамъ карда ба наздам оед. Аз тӯй духтар медуздем. Ҳоло ба ту нишон медиҳам, маймун. Бифармоед. Ташаккур. Шавкат, чаро маро ба ин кафеи духтар овардӣ? Бе ин ҳам мо имрӯз ӯро дидем. Чш, бишин, биё бигзар. Бародар, инҷо аз ҳама макони серодамтарини маҳалла аст. Зуҳроро биёбем, ҳамин ҷо меёбем. Ба фикри ман ҳамин рӯз аниқ меёбем. Роҳат бош. Шавкат, вақт меравад. Агар имрӯз Зуҳроро наёбем, ман туро медонӣ чӣ кор мекунам? Охир барои дигар чӣ кор кунам, калтакелас? Маълумоти мехостаи онҳоро намедиҳӣ. Махфӣ гуфта бо ман ҳеҷ чиз намегӯӣ. Хайр, ту маро бовар намекунӣ, бародар. Айби ман дар инҷа чия, русиё? Ҳамин заҳматҳои ман барои пешравии хитай, бародар. Чӣ ба доим ҳамаи гапҳо таи ман ба ҷо мекунӣ, бадбахт? Ба ту чӣ, аблаҳ? Ба ту чӣ? Вой, ман акак бисёр пушаймон шудам ай пурсиданам. Чапу рост нигоҳ накун, пешта нигоҳ кун, пешта. Фаҳмидам. Даматро гир. Як рӯз ақаллан наёӣ, ба ту чӣ мешавад, ҳа? Домулло, бо мани зебо чӣ сохта барпо мекунед? Аз шумо ҷавобро интизор ҳастам. Намекунам. Намешавад, Зуҳро. Ва боз ин ки ман одами диндор ҳастам. Ман бояд ба одамон намуна бошам. Муфтиёт агар издивоҷи сохта барпо кардани маро фаҳмад, ҳоли ман чӣ мешавад? Шумо чиҳо мегӯед, ҳеҷ кас пай намебарад. Ваъда медиҳам, касе намефаҳмад. Агар бобоям фаҳмад, худаш маро нобуд мекунад. Мутаассифона, Зуҳро, яъне ин корро карда наметавонам. Аз онро медиҳанд. Наранҷед, ман ба масҷид меравам. Худоҳофиз. Бародар, э бача, мегӯм ҳам духтари қафо Зуҳро набоша. Кадом духтар? Ина ақибда. Як бор ақибта нигоҳ кун. Ина. Ба фикрам Зуҳро Зайнабай. Шавкат, ман ба ту чанд бор бигӯям, Зуҳро Зайнаб нест. Ин масъаларо гап задем, бас кун. Ё Худоё. Е бача, як бор нигоҳш кун. Ба Худо ҳамақа ба ҳавас нигоҳ кардисай ки бовар намекунӣ. Як бор нигоҳ кун, нигоҳ кун. Ҳамин аст ҳиссиёташ. Ин духтар ҳиссиёт надорад охир. Шавкати нофаҳм. Ту нохуни зиёи ман шуда наметавонӣ, домлои сохта. Шавкат, дигар ҳеҷ кас нигоҳ надорад? Не, ҳозираша нигоҳ надорам. Ҳис кардистам ки камтар пас Зуҳро ҳаминҷо мебиёяд. Зуҳро камтар пас мебиёяд. Рӯз ба хайр. Рӯзи шумо ҳам ба хайр. Ин ҳам ҳар рӯз ба ин ҷо меояд. Мегӯӣ хонааш ҳам ин ҷо бошаде. Боз либоси домлогӣ пӯшидааст ку. Ба Худо омад. Ки омад? Омад бародарам. Ки омад? Зуҳро омад. Беҳудагӯӣ накун. Омад. Зуҳро? Хонум Олам, шумо ҳастед, ҳа? Салом, ҷаноби Мурод. Хостам як чой бинӯшам, вале шуморо бо ин либоси домлогӣ дида хостам бипурсам. Ҳоло ҳам аз паси духтари ниқобдор ҳастед? Бале, бале, ҳамин хел аст. Тамом. Пас ман ин ҷо мешинам. Шумо хаста набошед. Тамом, хонум Олам, раҳмат. Вале чой тамом шудааст. Ин хел бошад, ман торт мехоҳам. Боз инҳоро аз ин ҷо гиред. Шавкат, Зуҳро гуфтӣ, дилам аз кор монд. Олам омад, ту бошӣ, Зуҳро мегӯӣ. Бародарам, манзарат мехоҳам, аммо ман бисёр ҷиддӣ мегӯям, бисёр ба Зуҳро монанд аст. Эй аблаҳ, рав аз паси корат. Ба куҷо меравӣ? Рав гуфтӣ ку, рафта истодам. Шин. Модар, даромадро бо пуфакҳо ва бо гулҳо ороиш медиҳем. Гулҳои сурху сафеду. Гӯш кунед, ҷири. Бо ҳам бояд баъзе масъалаҳоро ҳал кунем. Баъдан нагӯед ки чаро нагуфтед. Албатта, падарҷон, гап мезанем, бифармоед. Чӣ хеле ки медонем, Санам хӯрок пухта наметавонад. Бисёр беҳунар аст. Ё месӯзонад, ё вайрон мекунад. Ноҳудабаро аст каме. Чӣ кор кунад? Аз дасташ ин корҳо намеояд. Ҳеҷ гап не. Баъдан омада ба ман нагӯӣ ки духтаратон ин хел асту боз он хел асту. Шарманда накунӣ моро, дониста бош. Ҳеҷ хеле хӯрок пухта наметавонад. Ҳеҷ хеле духтарай. Охир падарҷон, хӯрок барои ман муҳим нест. Ҳал мекунем ин масъаларо. Э бачам, ҳеҷ хеле муҳим нест. Як лаҳза боба. Падарҷон, шумо парво накунед. Ин хел корҳо мушкиле нест, ҳал мешавад. Шумо Санам бар ин духтари зебои нозанинро калон карда ба ин рӯзҳо расонидаед. Магар ман ӯро ранҷонда метавонам? Ман як бор дӯст медорам, барояш мемурам. Домоди шербачаи ман. Охир бачам, арӯси беҳунари ту вақти дастмол кардан либосҳоро месӯзондааст. Ман инро намедонистам. Сӯзонад, сӯхтагӣ мепӯшам. Ба ман гӯш кун. Ту чӣ гуфта истодаӣ? Ту чӣ гуфтесай? Бас охир. Э бисёр гап назан. Духтарам, гӯш кун. Ҳозир маттиқати ранги хуштуман гап мезанам. Охи дар як хона зиндагӣ кардан тамоман чизи дигарай. Яъне ки ҳиҷрӣ ӯ хеле ки худат мешиносиш, ӯ хеле нестай. Тамоман дига хеле. Дар вақти хӯрокхӯрӣ ҳар рӯз мехоҳад 5 намуд хӯрок бошад. Баъди хӯрок тез қаҳва менӯшад. Қаҳваш бояд ширин набошад, бо бешакарам набошад, миё набошад. Офатай бачам. Ҷирғоти хонагиро дӯст медорад, хурутова, мошкичириро ҳам нағз мебинад. Мошкичирӣ? Ин чӣ аст? Дар даруни ширбиринҷ равған меандозам. Дилам беҳузур мешавад, модарҷон. Ман чӣ хеле хел хӯрокҳоро омода мекунам? Ба худо ҳеҷ фикре надорам, Санамҷон. Ман туро ба ҷанговар хонадор карданӣ будам, вале ту ҳиҷриро қабул кардӣ. Духтарам, гӯш кун. Ҳиҷрӣ бисёр нозукай. Тозагиро дӯст медорад, чиркиниро тоқат надорад. Вақте ки ғаждиро бина, гизалае мешава ки. Вале ҳиҷрии ман ин хел наменамояд ку? Ло ҳавла вало қуввата. Э, духтар, ту бачаи маро аймада хубтар медонӣ? Ина феълои дигаша мегумад. Шав вақте ки ҳиҷрӣ хов мекунад, бароҳат хов карданаш мефора. Поҳоша мешӯй, ови гармак қатӣ, бо об хунук набоша, шир гармак боша. Э, кани Санам, куҷо шудӣ ту охира? Э, тавба! Омадам, шоҳам, омадам. Охир ин хел намешавад. Ман аз кор афгору хаста меоям, боз ин ҷо туро мунтазир шуда наметавонам. Ин бояд пеш аз омаданам омода бошад. Шуд, мардакҷон, ту асабӣ нашав, ҷонам. Пойҳоятро ба ман бидеҳ. Э, чаро пойҳоямро мемолӣ, Санам? Пойҳоямро бишӯй охира. Ҳа, бахшиш, ист. Кур аст, чӣ аст? Зуд. Эй, каме хубтар бишак охир. Таги поямро бишак. Поямро хубтар бишак. Бишакед. Шуд, шоҳам. Дарк кард оҳиста. Чаро ман бо ин беҳунар хонадор шудама? Не, не, духтарам. Ҳаргиз пойҳои ҳиҷриро намешӯӣ, духтарам. Э, худат медонӣ, духтарам. Агар нашӯӣ, туро талоқ мекунад. Чӣ? Талоқ мекунад? Не, модарҷон, ман ҳар рӯз пойҳои ҳиҷриро хуб шуста массаж мекунам. Не, духтарам, ҳаргиз намешӯӣ. Вале зиндагӣ ҳамин хел аст, модар. Имрӯз ман пойҳои ӯро мешӯям, фардо ӯ аз маро мешӯяд. И духта чӣ мега? Бачаи ма пойҳои тура мешуштааст, а? Эҳа! Дар асл, Санам, чаро пойҳои писари туро мешустааст? Духтарай мешӯва. Ӯ ҳам писар аст, бишӯяд? Не, Чаман, бачаи ма пойҳои ӯра намешӯвад. Духтари ман пойи худашро шуста наметавонад. Дар асл мардҳо пойҳои занҳоро мешӯянд. Намешӯва, гуфтам, намешӯва. Куҷо шуди, ҳиҷри охир? Зуд биё. Омадам, занакҷон. Гузор. Бисмилла. Охир аз субҳ то шом дар кор рост ҳастам, монда шудам. Зуд пойҳоямро бишӯй. Ҳозир, занакҷон. Косаи табақҳоро шустӣ? Шустам, занакҷон. Либосҳоро овезон кардӣ? Кардам, занакҷон. Ҳавлиро рӯбучин кардӣ? Ҳамаашро кардам, занакҷон. Охир чӣ кор карда истодаӣ ту? Оҳиста бишӯ пойҳоямро. Ҳеҷ ин корро аз худ накардӣ, а? Бахшиш, занакҷонам. Пойҳои ман нозук аст охир. Уф, чаро ба ин одам хонадор шудам? Кош гапи модарамро мегирифтам. Зудтар бишӯй, чӣ нигоҳ дорӣ маро? Маро бубахш, занакҷон. Эҳа, и духтар бачаи маро ғулом карданиай. Э, духтар, бачаи ман ҳеҷ вақт пойҳои тура намешӯва. Дар асл духтари ман пойҳои писари туро намешӯяд. Охи зан бояд пойҳои шавҳарша бишӯяд. Ин хел нест. Доимо мардҳо пойи занҳояшонро мешӯянд. Не, Чаман, духтарат пойҳои бачаи маро мешӯяд. Модарҷоно, истед. Ман пойи ҳиҷриро намешӯям, ӯ ҳам пойи маро намешӯяд. Шуд, мушкиле нест. Э духтар, пойҳои бачаи мара бояд бишӯй, фаҳмидӣ? Пои духтари ман бояд шуста шавад охир. Пойи бачаи мара мешува, мешува, мешува. Пои духтари ман шуста мешавад. Кори ман нест, гап ҳамиқати тамом. Шавкат, дигар ягон кас нигоҳ надорад? Як тане бародарам, ҳар чораш нигоҳ дорад. Чорта Зуҳро. Чорто? Чиҳо мегӯӣ? Чорта Зуҳро мешавад магар? Зуҳрои ман якто буд. Бародар, бовар накунӣ нигоҳ кун, бин, ҳар чораш нигоҳ дорад. Чӣ хел домлои зебо будааст. Агар ин домло бо ман гап занад, намозхониро сар мекунам. Ин домло панду насиҳатам медиҳад. Ба масҷид барои гӯшкунӣ меравам. Ё худоё, тавба. Баъд аз амри маъруф ҳатман бо ӯ сурат мегирем. Ай, як-ду саволи динӣ доштам, аҷабо мегӯям, пурсам ё на? Чиро мепурсӣ? Оё бо сақич қоидан рӯза мешикаста бошад? Шавкат, агар яке аз инҳо Зуҳро бошад, ман худамро мепаронам. Э бадбахт, намебинӣ? Иш аюша хушрӯтара ва юш аиша хушрӯтара. Ихе нагӯ, боле охи. Ин духтарҳоро дидӣ, Зайнабҷон? Ба Мурод гап дода истодаанд. Шайтон мегӯяд рафта онҳоро лату кӯб кун. Шайтон ба ман ҳам ҳамин хел мегӯяд. Вале танҳо инҳоро не. Бародарам, духтаре ки дар тарафи рост куртаи сурх дорад ку, ба худу гарини нигоҳ дорад. Ба фикрам аниқ Зуҳро аст. Линҷоша нигоҳ кунда, ранги линҷои Зуҳроай. Дидӣ чашмакӣ зад? Ту кур шудаи ку? Аз вай Зуҳро мешавад магар? Хали Шавкат. Келас, барои чӣ Зуҳро намешида? Мумкин женшен хӯрдагӣ амхе фарбе шидагӣ, ё ки ғами тура бисёр хӯрдагӣ фарбе шида. Гапҳои ман ҳамаш мантиқ дорад. Бубин ӯ тура чӣ нигоҳ дорад. Ба худ раги Зуҳро рӯи пачақша бин, қошоша бин, монада.